ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азизу меҳрубон, мо наву берун буромадани будем. боронаки тобистон, ҳамақи тобистони борони ешид ки ҳаво берунаве чихел хушрӯ метава. инами ҷиқити гудукай дан трезу нигоҳ кадестем. ҳози хай борон бас шава меравем берун. дӯстони азизу меҳрубон, то борон бас шидана инеҷа мардаки помидор биёр гуфта будум. ай бозор помидор овардай да магазин ё 100 рублиан килош, да бозор 70 рубли якташ ё дуташам хеле будай тамом. ма рӯз ай магазин гирифта будум 1 кило кати чеснок, баргалски. ина хеле зиверавой када будам. бениҳоят хушхӯр тайёр кардем. баъд гуфтем қа бисёртар биёр бикунем. кати манту ё ки кати самбуса ягончи мепазем пирашки хӯрданаш хушрӯай да хеле приятне, тез нестай. ҳам гудако метавонанд бихӯранд, ҳам хумон. барои мо ҳози камтарак ёро шуштум камтарак то борон бас шидана ай чӣ мегзаронам измиличител кати када будум. измиличител мекунам. ҳози чеснок надорем, баргалски ҳам надорем. ёро мезгаронам. вақте берун буромадем ва ёшам харида меёрам, ба ҳамаша якҷоя медӯшонем. бозор мода дур нестай, бозор қарибай. мардак ҳар рӯз ай кор буромад через бозор меоя, ба бозор меоя. ай ҳамуҷа чизе боша мегира. ҳама чизои бамаззая, чӣ фруктиш боша, чӣ дигаш. ай магазинда бамаззаи бозор хай худтон медунед. ина мехел ҷугорира ма комментариҳои дига видеоро медурам тамошо мекунам. ами занои тоҷики хумона ҷугорӣ дар Россия нестай, ҷугорӣ набуромадай. ҷугорӣ 3 моҳ пеш мо рафтагӣ будем. ма қити мардак фариза кити бозор рафтагӣ будем. ҳамуҷа харида будем. ҳастай да бозор ҳама чи ҳастай. чӣ мушунг буги, чӣ ҷугорӣ буги, ҳама чи ҳастай. чӣ хеле бозорҳои Тоҷикистонда чизе ҳастай, иҷодам анамо хеле ҳама чи фарай монай. ина мехел дӯстони азиз, ҳози ёра мезгаронем. бо мо бошед то охири влог. дӯстони азизу меҳрубон, ба измиличители Фаберлик бениҳоят таҷҳизоти ёрирасон барои ҳар як занай. шумо метавонед барои заказ кардан дар номерои болои экран буда бинависед. тоҷикистонда ҳозир наличи ҳастай, россиядам наличи ҳастай, нархшам дастрасай. шумо метавонед заказ кунед. бениҳоят чизи хубай. фруктирам, инаи овширам, гӯштам, ҳама чира ину хеле хушрӯ майда мекунам. барои авай ҳамада советую бигиред, пушаймон намешавед. дӯстони азизу меҳрубон, скидкара 2 рӯзуш мондагиай. кадоме ки успед куна бениҳоят кӯдакои мо ҳамаш мактаб меран ку. шумо метавонед ки заказ кунед. юбкаи ҳамақа хушрӯ, материалаш мягкий хушрӯ. мо усол намедонам. ами элиф монда гирифта будем. ай остин гирифта будем. намедонам 1000 рубл гирифта будем чанқа. ай вайда мягкий хушрӯа юбка 400 рубле. бинависед ба скидкаи худум равон мекунам тона. баъдан яктани хали кастун 2 қаватай бениҳоят материалаш хушрӯ, нехел пад намебурора. чиш розви ина аловак да манжет дора. на ҳамқа хушрӯ иш боша 640 рубле. ҳеҷ вақт ихали 2 қаватаи ғавси хушрӯра дар магазинҳо 1500 боло ай поён нест. барои амо метавонед ки успед кунед, харидорӣ намоед. дига инаи собуно скидка рафтестай. шампун инаи крем бениҳоят хубай. артикулуш 0260 буҷода будозе барои сухойру
кислородный крема бениҳоят хубай. Ина туши макс ки рафтесай ту ям баъд як қалам и заказаид я ҳамсоя заказ карда буд давай доварди. Ина мехел ира элифта гирифтагим оз мепӯшонам нишон метиҳам ки чӣ хел меиста. Ина пӯшондум шад чени танашай. Ина бениҳоят чизи хубай барои духтаротона бачагишам ҳастай барои мактаб скидка рафтестай. Ина юбкаш бениҳоят чизи хушрӯ. Марҳамат заказ кунед, пушаймон намешавед. дӯстони азизу меҳрубон, гузарондум ҳамаша. берун рафтем ва ёрам овардем. инам хеле якои ҷӯшидестай қариб буреза бароямо. ина хеле букови намереза хай. як хушрӯ буҷӯша баъда қуввати паст мемонамша ҷӯшида мегира. иҷода боша мо дорем ҷугорӣ. маравай бори ҷугорӣ гап задаиста будам. сулфа доштем наовардаги будем, нахаридаги будем. анак сулфамон ман шидаем. ҳар рӯзаки дига ҷугорӣ. Чӣ хел ки подписчикои мо медонанд, мо ҷугориро беҳад дӯст медорем хонагиёмон ҳама каса. ина мехел и буд влоги имрӯзаи мо. тайёр кардани зверовой. ида ягон намуд чӣ намендозам. приправа ягон чӣ фақат ами чеснок андохтум, перец болгарский, баъд пиёз, помидор. Тамом. барое ки омӯша кардум бениҳоят хушхӯр шуда гуфтум. бе ягон чӣ, бе ягон мурчаи лавлови рисай, бе ҳечи. мардак да маҳқул шуди гуфт ки ҳамин ранги ҳами ку не кам ку чи ёша не зиёд. ҳамин чӣ хеле ҳами аст ҳами хел. ягон чизи дига лишни добавка наку гуфт барои ҳамо ҳамо хел кадаистам. иншалло ки хайда бангачако мегирим оз я буҷӯша. ҳамин кати влога ба поён мерасонем. то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. ҳатман ки барои фабрилик бинависед. ба кор қабул мекунем, заказ қабул мекунем. ина мехел хай дӯстони азиз.